ассалому алайкум дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Хусият, бриллиантови мастери ширкати Atomy. Дӯстони азиз, шумо шоҳиди он гардиде ки дар давоми як сол мо қади командамон дар ширкати Atomy кора нағз пеш бурдем ва ба муваффақиятҳо ноил гаштем. Дар давоми як сол беҳад маблағҳои зиёд кор кардем, командаи бақувват ҷамъ кардем ва нафароне ки мехоҳед ҳамроҳи мо пайваст шавед дар ширкати Atomy, марҳамат ба рақамҳои мо нависед. Дӯстони азиз, рақамҳои командаи мо 919 64 74 99. Мо якта Instagram, якта TikTok, якта Telegram канал ва якта WhatsApp бизнес дорем. Шумо метавонед бинависед, мо шуморо кора пурра мефаҳмонем. Бо мо ҳамкорӣ кардан чӣ фоидаҳо дорад? Регистратсия ройгон, омӯзиш ройгон, доставка таи 2 ҳафтада бепул, Хуҷанд, Душанбе, шаҳри Куллоб. Барои ҳамкорӣ ба мо бинависед. ма боварӣ дорем ки шумо низ дар муддати кӯтоҳ ба муваффақиятҳо ноил мегардед.